Хорошо. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз саҳар кати ма аладушки кадам, фикр кадам видеоро гирён кадам, ҳамашам қохшрубо гав зада видео кадам. мебинем видео гирён набуда, каки хамир тайёр шид. хай гуфтам биё иқак хамир ма видео кунам. хулоса аладушкида 1 стакан ҷирғот ма андохтагиям, 1 қошуқча сода, 1 ним қошуқ шакар, камакак намак, орд ғавзиша хутон диден. баъд руғана мемонӣ ҷӯши бадаш намекунӣ. Сковородкаи ма гармая, сковородкам калонай, пилта майдаҳай, я параш уқа гарм нашдеистай, упараи дигари шакани руған гарм штегай. хулоса пилтара да на баланди бад мекунӣ, на пасти бад мекунӣ. баъд хушрӯ мепазада. ҳамин рецепткати тухм наандозен. ҳамин рецепткати пазен аладушкиётон намешна. яхе аладушка чихе мепази дом мекуна, вақти пухтанда мегириша ба пас меша, ранги чапоти мешаку. И аладушкие ки ба рецепти ёзи ма кадестам, ин намешна. ҳамин чихеле ки мепазишан мехай дамакак меиста. оз бухай бо тоохиша тамошо кунем мебинем. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك له حب من يحبه فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيقي. ина тамошобино аладушкиҳо ма пухтам. нигоҳ кунед, баландиш вообще штаги нест. ямхе дамакаки хушрӯ меиста. инак даромша мебинед. ден чихе хушрӯ пухтагия. машаллоҳ. мазашам беҳад мазаи хушрӯ. тавсия метим. кӯдакои ман нағз мебинам, мехӯрам. ана имрӯз тамошобино ай дасти очҳаҷоном шакаро мехӯрем. ман дар рӯзи ид сиалаф нишон додагӣ будам бо инаи чакҳои тоҷикӣ. тамошобино ман тоҷикистон рафта омадагӣ будам дар рамазон. иншоаллоҳ видео кардагим. ҳоли видеоша вақти соаташ биёям ман мемонам. ҳама саволои шумо да ҳамаш да ман ҷавоб ёфта, ҳамаша архив мондастам. иншоаллоҳ ман мехоҳам ки як видеое кунам ки пурмазмун бошада. иқаи саршавиш, иқаи охираш нашавая. саволои шумо да ман иншоаллоҳи раҳмон уқаҳа ки дигашам намонда ҷавоби аниқ гардонда метиям. тоҷикистон рафта будам. сиалаф, чукри тоҷикӣ, чукри тайсангӣ, боянам дига алаф меган испалоқ агар будонен, ухали, ана кулчаҳои тоҷикӣ, фатирои тоҷикӣ, на фатири имрӯза ҳамаи тоҷикистонай. ҳамаи чи оварда будам. гдета як 10 рӯз истодам дар тоҷикистон гаштам, омадам ба tomoshagar. як қариб 10 рӯз видео накарда будам. дар тоҷикистон будам. ана баъд саволои беҳади бад, бисёри бад мешава ки шавҳар зан дорад, шавҳар зан надорад, ту зани чандуми. иншоаллоҳ ҳамаш оҳиста оҳиста, яки якбора не, оҳиста оҳиста вақти соаташ биёяд ҳамаи саволотонда ҷавоб метиҳам. баъд бисёртар тамошобинони азиз видеоҳои ман гуфтам ку дар бораи хидмат. беҳади бад савол оиди ҳамаш шавҳарта видео ку муомилаш чӣ хела, инам хали саволо метиҳан. иншоаллоҳ ҳамаш оҳиста оҳиста мешавад. Хорошо. иҷа тамошобино дуюм рӯзи ид буд.
як занаке ки дар хона ҳақиқати ма ёрдам мекард, пешаи апам омадан кори хона ма қатӣ ёрдам мекард. ҳамун занак дар як қишлоқ метюмен зиндагӣ мекунад. рӯзи ид фарёдаш кардагӣ будам. айс рафтан автобус ба ё рӯзона меравашона. ман гуфтам ба ҳазор бишине, ман бегаҳ мебарамтона. ҳамун дуюм рӯзи ид чиққа борон борид. ҳамун бегаҳ ма бурдестам ма бурдум шуна бигем хонашон. я духтари дигаш дар ҳамин шаҳр зиндагӣ мекунад. я гуфтам қати ма амраҳ равем. очаша қати мақсад хонавдагиёшон хуҳарош бурда мондема. қати духтарак обратно омадем. ба гуфтам хай камтар мая навор кун, видео кун. баъд дар ҳамин ҷа дар як саволтон метавонам ҷавоб дода. фақат бисёри комментариҳо дар шавҳарат узбекай, шавҳарат узбекай, шавҳарат ҳамин якта видеороликчае ки майда ча дина монда будам. язна узбекай, язна дагиҷоҳай, язна киҷогияй, кадом миллатай, кадом миллат дар шавҳар баромадагӣ. дар асл тоҷикистони ма миллатпараст нестам. рости гап ҳамин одам ҳама мусалмоно барои ма яктаҳанд. шавҳари ма албатта тоҷикай. ма узбек нестам. шавҳари ма тоҷикай. тоҷики худмон, алҳамдулилло мусулмон. ман намегӯям ки узбеко мусулмон нестанд. не барои саволи додагитон мегӯям ки узбекай не мусулмонай. 5 вақт намоз мехонад, алҳамдулилло, беҳад бачаи хубай. ба бисёрӣ мегӯянд ки ва чӣ хедило чиди шавҳар кадӣ, бачаҳота мезана. як бори дига ҳамин савола ҷавоб дода будам. ман намедонам, мегӯянд ҳамин хеле видео паҳш дагӣ буда ҳамин интернетода ки кадом мардаке, кадоми гудаки, кадом занакеро мезада. алҳамдулилло, худо ака ма ҳоли тамошобинони азиз, ҳоли ма зинда ҳаётам. ҳоли ма алҳамдулилло ягон бало нашидам. худованд ай рӯзам паноҳ битяву. ман намемонам ки ягон кас ғайр аз худам гуноҳи кӯдак ма агар набинама бигем ҷазош натим, ягон хел ба ҷангай ба тарсай, ягон каса абсолютно ман намемонам ки дар фарзанди ма овоз баланд кунад, ҳоли задан усубеста. ма беҳад серьёзним. сиёсат ма дорум дар фарзандом. ман сиёсат машинондагиам. фарзандои ма маро ҳурмат мекунанд, иззат мекунанд. новобаста ки ман инқадар пили калонам кор мекунам, не ки ман фарзандома пулбадаст кардагӣ нестам. чизе дар корашона худам қатишон магазин мерам. ман дар дастам пулам надорам, дар хонам вапше пул надорам. чизе ҳаст ҳамин картаке ки мерем, пула вапше нишон наметим шона. камбудишона мегирем, хона мебиёрам. ана ҳамин хел. ма чиқадр дар ин бора серьёзни бадам. барои ҳамиқа шахсонет ки зиқ мешавен ки яке бачаҳои маро ягон кас мезана, беташвиш бошен. ман намемонам ягон кас бачаҳомда баланд гав зана. барое ки ғайр аз падару модари хучон хол мекунам, ягон кас ҳаққу ҳуқуқ надорад дод задану баланд гав задану ё задандам. ё инами шавҳарям кадагим ҳамчун падарай барошона беҳад бачаҳои маро ҳурмат мекунад. беҳад бачаҳомам ҳурматш мекунанд. якдигаришона беҳад дӯст медоранд. байни ҳамдигарашон шӯхӣ мекунанд, бозӣ мекунанд, берун мераванд, сарпаскунӣ раванд, се каса як ҷоя мераванд. беҳад муомилашон ки худо илоҳинам то охира ҳамихе раванд. беҳад муомилашон хубай. ана мехоҳед тамошобинони азиз, иншоаллоҳ нашод кори компанияи Faberlic кадомет ки кор кардан мехоҳен, обязательно ма дар қариб дар ҳамаи видеоҳом номерои ма ҳастай. бинависед дар номерои ма. кора мефаҳмонамтона. ягон кор осон нест дар сар шавиш. албатта ҳамин хӯрданам осон нестай. мехоҳӣ баъд бигем ки қиртиш мекунӣ. барои ҳамиқа мо ёд метем, мо барои чем ҳамаша меомӯзонемтона. майли тамошобинотона ворҳои оянда. худованд